Ассалому алейкум апа хӯяро меҳрубон модарои азиз омадомади иди рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад духтаро. Тамошобини азиз, барои иди рамазон дар ҳамин моҳи шарифи рамазон ва барои ид мо шумода аксия сар додагем духтаро. Распродажа ман ҳамин киртакҳое ки дар танаи ман мебинед размерошон ай 50 то 60 налич ҳастай ҳамаи расветкош духтаро ҳастанд. тканошон бениҳоят материалҳои хушрӯй, расветкошонам аҷоибот светои духтаро размерошон ай 50 то 60 наличи дорем. Расветкои манам хеле нежни мятни пудровый чёрный серый ва манам хеле хаки духтаро. баъд манам хеле чёрный зебош наличи ҳастай. дар видеоҳои гузашта духтаро ҳамаи расветкоша ва ҳамаи чиёша размероша нишон додагим. серый свети нежнишам дорад ва хеле мятни светшам дорад духтаро. нархҳо ё тамошобини азизи ман 1500 рубл тамошобино 1500 рубл духтаро. барои нами ид ва дар моҳи шарифи рамазон шумо да аксия сар додем, аксияи 50%. 1500 рубли духтаро. успеҳ кунем ва нами хеле киртакҳои хушрӯи идона заказ кунем духтаро. барои ид бениҳоят материалҳои хушрӯи духтаро дарозаки хушрӯан сабкотан дар рӯзи ид ва дар сӯи маъракаҳо дар хурсандӣ ва ба берун пӯшен дар рӯзҳои хуб духтаро. тамошобини азиз, видеоҳои мо давом доранд. ин видеои распродажаи мо буд. ҳозир дигар распродажаҳоро шумо да нишон медиҳем духтаро. подписатсия кардана ва лайк мондана фаромӯш накунед. видеои мо давом дорад духтаро.